футболбозони дастаи мунтахаби қирғизистон ба ин бозӣ бо рӯҳияи дигар омаданд, чунки мағлубият дар бозӣ дар муқобили дастаи муғлистон онҳоро водор мекард, ки бозии зебо нишон диҳанд. ҳоло Турсуналӣ Рустамов, бозигаре ки дар дастаи Хуҷанд ҳам бозӣ кардааст, дар дақиқаи 22 ҳисобро боз кард ва футболбозони дастаи Қирғизистон имкон ёфтанд, ки дар ин маврид бозии дигар, яъне бозии ҳуҷумкоронаи худро нишон диҳанд ва як гузариши дигар баъди 7 дақиқа Гулҷигит Алиқулов бо маҳорати фардиаш муҳофизатгаронро сари роҳи худ гирифт ва голи дуюмро ҳам ба нишон расонид. дар ин мадор гуфтан зарурат дорад, ки дар дақиқаи 24 Ян Нанг Оу барои дағал бозӣ карданаш аз майдон гирифта шуд ва футболбозони дастаи Қирғизистон дар дақиқаи 34 аз зарбаи Фарҳод Мусобеков голи сеюмро ҳам ба тори дарвозаи дастаи Мянмар равон карданд. Мянмар ки дар зинаи охир буд, дар зинаи чорум буд, ба зинаи охир ин тӯбҳое ки зада мешуданд нисбати тӯбҳояш бо Муғлистон бадтар шуд ва аллакай ба зинаи поёнӣ мерафт, ки ин ба нафъи дастаи мунтахаби Тоҷикистон буд. Футболбозони дастаи мунтахаби Қирғизистон голи дигари худро дар дақиқаи 45 ба самар оварданд. Алимардон Шукуров ӯ ҳам маҷбур набуд, ки дарвозабони дастаи мунтахаби Мянма тӯбро аз дарвозааш берун гирад. ҳоло бубояд ин ҳамон ҳуҷуме ки мо дар бораш гуфтем ва Алимардон Шукуров тӯби худро ба самар расонид ва дар дақиқаи дуюми вақти иловашуда Мирлан Мурзаев як голи зебоеро бо усули қайчӣ вориди тӯри дарвозаи Мянма кард. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем чӣ гуна ин голи зебое буд, ки Мирлан Мурзаев тавонист ин тӯбро ба самар расонад. барои футболбоз Мирлан Мирзаев ин голи аввалинаш буд. Баъдан дар нимаи дуюм ҳам боз ҳоло барои зебо будани ин гол бори дигар мо ин зарбаи Мирлан Мурзаевро бори дигар нишон медиҳем, ки чӣ гуна дар зебогӣ хеле ҳам олӣ буд ва шоиста бозӣ кард. нимаи дуюм баробари оғоз шуданаш бори дигар Мирлан Мурзаев дар дақиқаи 61 тӯби дуввуми худро ба нишон расонид. ҳисоб 6-0 шуд ва баъдан Буколев ҳам тавонист дар ин бозӣ аз худ маҳорат нишон диҳад. як голро Ҳянг Вово дар дақиқаи 62 ба тӯри дарвозаи дастаи Қирғизистон зад, вале хетрики Мирлан Мурзаев ҳамаро дар ҷои худ гузошт ва Қирғизистон бо ҳисоби 8-1 ба пирӯзӣ ноил шуд. ин ғалабаи дастаи мунтахаби Қирғизистон имкон дод, ки дастаи Муғлистон ба зинаи чорум барояд ва ин нишон дод барои дастаи мунтахаби мо хеле муҳим буд ва футболбозони дастаи мо ба қатори беҳтарин дастаҳое ки зинаи дуюмро хоҳанд гирифт ворид шуд. ҳоло боз як ҳуҷуми охиринро мебинем, ки ҳамин голи Мирлан Мурзаев аст, ки голи 8-уми дастаи мунтахаби Қирғизистон буд.